ва вилояти суғд бошад 64% нақшара иҷро кард. мақсад двойной гражданӣ чӣ мешавад? илтимос ҷавоб диҳед. серияи паспорти заграна дар назар дошта бошед, яъне ки попиткаи ҳар як паспорт. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. чӣ хеле ки аз номи видео дидем, аллакай маълум аст ки дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. бародарое ки дар Москва ё Московский област қарор дорем, агар бихоҳем границаи Қазоқистон пересекат кунем, ҳамин одамои мо бовариноканд ва нархи арзон қатъӣ метавонанд ки шуморо граница гузаронанд. нақшаи даъват ба артиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз 78% иҷро шуд. чӣ хеле ки медонед, призови тирамоҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рафтесай ва то имрӯз аллакай дуюм бора видео кардесем, фоизоша барои шумо гуфтесем. ин видеоро метавонем ба дигарорам равон бикунем. бар асоси гузориши вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, минтақаҳое ки нақшара чанд фоиз иҷро карданд, мо пешкаши шумо мегардонем. вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 100% нақшара иҷро кард. вилояти Хатулон бошад то имрӯз 91% нақшаро иҷро кард ва шаҳри Душанбе бошад то имрӯз 71% нақшаи даъваткунӣ ба хизмата иҷро кард ва вилояти Суғд бошад 64% нақшара иҷро кард. ин ниҳод иҷро шудани нақша ба масъулиятшиносии ҷавонон ва бо хоҳиши худ ҳозир шудани онҳо ба комиссариятҳои ҳарбии маҳаллии зисташон рабт дода гуфтааст ки маъракаи даъват муташаккилона идома дорад. яъне чӣ хеле ки медонед, айни ҳол рафтесай ва то моҳи ноябр охирша давом мекунад ва ҳамин қадар шаҳру ноҳияҳое ки мо номбар кардем, фоизоша гуфтем, агар дар умум ба назар бигирем, дар сар то сари ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз нақша 78% иҷро шудагиай. ин буда як информатсияе ки бисёри нафарҳо мехостанд дар ҳамин бора бидонанд. ягон чи мо пешкаши шумо гардонидем ва комментарияҳои шуморо камтар хонда ба саволот ҷавоб мегардонем. бародаро, кадоме ки доруҳои гиёҳӣ ё ки ҳиҷомаи бепул дар кораеш, видеоро тамошо кунед ва ҳатман истифода баред. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. ҷалилов нависонда. ассалому алайкум бародар. патент доштум, уведомление карда будам, дар дани баъза оформид накардам, патент аннулировать кардам. ман қариб 7 моҳ патент споридам, қапидам, сурок додам, ба ватан омадам. баъди чанд моҳ рафтам метавонам. пешакӣ раҳмат. вақте ки шуморо муҳлат метиҳанд ки аз Русия берун баро, и аллакай выдворение ё ки депортация ба ҳисоб меравад. ва дар ҳолате ки агар муҳлати камам боша ва шумо ҳозир обратно ба Русия сафар бикунед, ҳоле ки патент аннулировать шудагиай, то муддати 1 сол аз ҳамун рӯз шумо ҳисоб кунед ки патент гирифта наметавонед. як нафари дигар нависондаи акама гражданинам, лекин дар Тоҷикистон хизмат кардагиам. ҳозир маравон чӣ мешавад? баъди хизмат нарафтам Россия. агар ма бирам бо дар Россия мемонем, ма қайди Тоҷикистон худман набаровардагиам. мақсад двойной гражданӣ чӣ мешавад? илтимос ҷавоб диҳед. яъне дар назар дошта бошем ки дар Федератсияи Русия шумо боз мерен аз сари нав хизмат мекунед ё ки намекунед. не, нафарое ки душаҳрвандӣ дорем, дар як ҷо ки хизмат кардем, ҳамун военный билет ба кор мебиёяд. як нафари дигар нависондаи салом акад. депортатсияи пожизненно кушода мешавад. ӯ як умра кишид, мутаассифона кушода намешавад. юсупов нависонда. ассалому алайкум бародари азиз Сорумон. мебахшед, ман 52 сола шаҳрвандии Россияро дорам. 3 бор комиссарияти ҳарбии ҷои зистам рафтам барои дар қайд мондан, лекин маро қабул накардам, чунки солам аз 50 боло будааст. ман чӣ кор кунам? оё ба ман проблема намешавад? хоҳиш ҷавоб диҳед. не, проблема намешавад. дар бораи аннулировать кардани паспорт дар назар дошта бошем, мушкилӣ барои шумо аз рӯи сину сол намешавад. суҳроб нависонда. салом, ман аминаро бо серияи паспорт кушодам. метавонам мудаллит карда аз нав бо иностранный карта кушоям. серияи паспорти заграна дар назар дошта бошед, яъне ки попиткаи ҳар як паспорт як бор иҷоза додагиам. агар паспорти тоҷикӣ қатъӣ карда бошӣ ва ҳозир ба паспорти хориҷӣ загран дар назар дошта бошӣ, бале мешава ҳозираш. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Соломон. даъваткунӣ ба хизмат кай тамом мешавад? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ моҳи ноябрда
ба анҷом мерасад. Олимов нависондай: салому алайкум, ман пропискам тамом шудай. Агар қатиди кӯдакам Тоҷикистон бурам, бо омада метавонам илтимос ҷавоб диҳем. Прописка тамом шуда бошад ва шумо ҳозир дар онҷа гашта иста бошед, як қонуншиканӣ ба ҳисоб меравад, чунки ҳатто шаҳрванди хориҷӣ як рӯз ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки беҳуҷҷат гаштугузор кунад. Мисол шумо дар назар доред ки як рӯз ду рӯз гаштен ё як ҳафта гаштен, агар ки ба назар бигиранд ҳечӣ намегӯянд, не, ин хатое. Барои як рӯз ё ду рӯз берегистратсия гаштан метавонанд ки шуморо дар вақти огоҳ шудан аз Федератсияи Русия уведомление кунанд ё ки ҷариматон таъин мекунанд. Ба ҳамин хотир ин нозукиҳоро ҳама вақт ба назар бигиред. Бародарони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволҳо бошад бинависед дар комментария. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com